17 مای سال 2024 مهمان اولیقادر دиректори идории хазинаи байналмилалии асъор Кристалина Георгиева дар доираи сафари расмияш ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз иншооти нерӯгоҳи барқии обии Роғун боздид ба амал овард. меҳмони воломақомро бо ҳамроҳонаш намояндагони шаҳри Роғун ва ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқии обии Роғун самимона истиқбол гирифтанд. Кристалина Георгиева ва ҳамроҳонаш бо ҷараёни корҳо дар иншооти сохташавандаи нерӯгоҳ аз ҷумла ядрои сарбанди баландтарини сангию хокии иншооти энергетикӣ дар ҷаҳон бо баландии 335 метр шинос шуданд. зимни боздиди меҳмонон дар сохтмони сарбанд корҳои хобондани мавод, мустаҳкамсозии паҳлӯҳои чапу рости ядрои сарбанд ва семенрезии канораҳои он роҳандозӣ мегардид. барои меҳмонон дидани мавзеи умумии сохтмони иншоот аз дидбонгоҳи болоии нерӯгоҳ ки дар баландии 1300 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад хеле мароқовару шавқангез буд. меҳмонон аз таҷҳизоти нодиру муосире ки дар бинои маҷмӯи дастгоҳи тақсимоти элегазӣ васл насб шудааст ва барқи истеҳсолшудаи нерӯгоҳро ба системаи энергетикии кишвар тавассути хатҳои интиқоли барқ тақсим мекунад аз наздик дидан карданд. зимни боздид аз толори мошинҳо кори ду агрегати нахустин ки зери фишори пасти обанбор ба иқтидори минималии барқ истеҳсол мекунад ва корҳои бомароми омодагӣ ба васли агрегатҳои навбатии нерӯгоҳ мавриди таваҷҷӯҳи зиёди меҳмони олиқадр ва гурӯҳи ҳамкоронаш қарор гирифт. меҳмони олиқадр директори иҷроияи хазинаи байналмилалии асъор Кристалина Георгиева дар фароварди боздид ба суолҳои хабарнигорон посух гуфта таассуроти амиқ аз рафти бунёди ин иншооти азим бардоштаи худро баён дошта ва аз ҷумла чунин изҳор намуд: Роғун умеду орзуи тоҷикон ба нерӯи барқи доимӣ, ба рушди устувори иқтисоди кишвар ва умеду орзуи ҳамсоягони Тоҷикистон ба нерӯи барқи арзон мебошад. Роғун ҳамчунин манбаи нерӯи сабз аст ва аз ин рӯ мо аз ин иншооти бузург ҳамаҷониба пуштибонӣ хоҳем кард. Очень впечатляющее посещение на один из самых важных проектов для зеленой энергии не только Таджикистана и региона, а всему мира. Как представитель международного сообщества я хочу выразить наше уважение для того, что вы здесь делаете. Рагун является надеждой таджиков, что всегда будет энергия 24 часа каждый суток, но тоже является надеждой для дешевой энергии для соседов и возможности трансформировать экономики страны. Те, которые здесь работают, они герои своей страны. И я хочу выразить мое уважение для того, что президент Таджикистана, правительство Таджикистана так сильно работает для того, чтобы Рагун осуществился. Мы сделаем все, что зависит от нами для реализации мечты нации.